Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов интервюи калон дод ва дар ин навор мо суханҳои ӯро тарҷума карда пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Лайк мондан вақти зиёди шуморо намегирад дӯстон, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки калон мекунад. Барои ҳамин лайкҳои худро дариқ надоред. Мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, як хабари беҳтарин барои шумо, махсусан барои шахсоне ки орзуи ба амрико рафтан доранд. Чӣ гуна ки медонед, аллакай пур кардани анкетаҳои грин карта барои амрико рафтан оғоз шудааст ва акнун шумо имконият доред ки ба амрико сафар кунед. аммо барои бехатогӣ пур кардани анкета ва шанси худро зиёдтар кардан ба шумо шахсони мефаҳмидагӣ яъне мутахассис дар кор аст ва мо ба шумо як бародари худро тавсия медиҳем ки ӯ дар ин соҳа тӯли чанд сол аст ки кору фаъолият мекунад. ин бародари мо ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода анкетаҳои шуморо бо нархи арзон пур мекунад. барои ҳамин рақамҳое ки ҳозир дар рӯи экранҳои худ мебинед ба телеграми ин бародар муроҷиат кунед ва шанси худро аз даст надиҳед. шумо гуфтем ки бо Ҳабиб Нурмагомедов тамрин гузаронден. аз ҳамон таҷриба чӣ бисёртар дар ёди шумо монд? медонед, ростӣ ин саволро ба ман зиёд медиҳанд. рости гап чизе ки ман дидум, ман интизор набудум. аз Ҳабиб ин корро интизор набудум. ҳамчун инсон, ӯ инсони тиллоӣ ва марди шарафманд аст. вақте ки ӯ моро ба тамрин даъват кард ва вақте ки мо даромадем, аввал мо даромадем ва баъди 5 дақиқа онҳо, ӯ хеле зебо ба зал даромад ва бо ҳама салом кард. аз ман пурсид ки ин ҳафта муҳориба мегузаронӣ? ман гуфтам бале. ӯ медонист ки ман дар муддати кӯтоҳ мебарам ва нагузошт ки ман оиди ин чиз фикр кунам. ӯ пурсид ки ту тайёрӣ? ман гуфтам бале. ӯ гуфт маладец ки ту дар ин ҷо қарор дорӣ, кори худро ба анҷом расон. ӯ хеле марди хоксор аст. дар вақти тамрин дар ёд дорам ки ман бо шарикони спарингии худ гӯштин гирифта истода будам ва дидам ки Ҳабиб бо Абубакар тамрин карда истодааст. рафта аз Ҳабиб пурсидам ки мумкин аст бо шумо каме гӯштин гирифтаам. ман хостам ки ин чизро ҳис кунам. қувваи ҷисмонӣ ӯро ҳис кардан мехостам, чунки ин чиз барои ман шавқовар буд. баъд мо гӯштин гирифтем ва чизе ки 29 рақиби ӯ пеш аз ман ҳис карда буд, ман ҳам ҳис кардам. ман ин чизро ҳис кардам. хеле шавқовар буд. ӯ бисёр чизҳо нишон дод. ӯ бо сухан, бо тамрин ба ман қувва бахшид. бо хоксории худ. ин чиз барои ман дар ҷанг сӯзишвории хуб буд. ягон маслиҳати аниқ дар ёд намонд. гуфт ки ту дар ин ҷоӣ. баромада кори худро ба анҷом расон. маслиҳатҳои дақиқ набуд, аммо ӯро дидан барои ман намуна буд. чӣ гуна бояд рафтор кунӣ, чӣ гуна инсон бояд бошӣ. ин қадар пул доштан, ин қадар машҳур будан ва чунин хоксор мондан, ана ҳамин чиз барои ман маслиҳати муҳим дар зиндагӣ аст. шансҳои Александр Волконовскийро дар муҳориба зидди Ислам Махачев чӣ гуна баҳо медиҳед? ман албатта ки Исламро мухлисӣ мекунам. ман фикр мекунам ки ин муддати кӯтоҳ барои Волка аст ва фикр мекунам ки ӯ барои ин ҷанг тайёр нест, чунки ӯ ҷарроҳӣ дошт. ӯ баъди ҷарроҳӣ мебарояд ва ман намедонам ки ӯ дар чӣ гуна форма қарор дорад, лекин фикр мекунам ки Ислам ӯро шикаст медиҳад. шумо худро дар муҳориба зидди Волконовский дар ояндаи наздик мебинед? албатта, сарбозе ки орзуи генерал шуданро надорад хуб нест. ман ҳатто ҳозир барои ӯ конкуренти хуб шуда метонам. ман бо ҷангоҳарони хеле сахт ва топи ҷаҳонӣ тамрин мекунам ва ман аз онҳо қафо намемонам. ҳама корро карда метонам. дар вазни ним сабук Мавсар Евлоев, Илия Топурӣ аст ки байни худ чанд маротиба ҷанҷол карданд. оё шумо бо ягон тай аз онҳо ҷангидан мехоҳед ё ин ки шумо бо дигар рақиб ҷангидан мехоҳед ки ғалаба зидди ӯ шуморо ба топ 10 мебарорад? медонед, то онҳо барои ман каме барвақттар аст. ҳозир ягон чиз гуфтан ҳавобаландӣ мешавад. рақибе ки ҳозир ба ман додан ӯ 17-ум рақами рейтинг аст. ва ин муҳорибаи хеле хубе ҳаст ки ман худро нишон дода метонам ва баъди ин бо ягон рақиб аз топ 15 ҷангидан мехоҳам. бо Эдсон Барбоза ҷангидан мехостам, бо Брайс Мичел, боз бо Топурия, агар ки рақибро иваз кардан дар кор шавад. касеро ки ташкилот диҳад, ман тайёрам. оиди муҳориба бо Натаниэл Вуд чӣ фикр доред? ба фикри шумо муҳорибаи вазнин мешавад ё ғалабаи зуд? ман намедонам ки ӯ чӣ қадар хуб аст. ман тактикаи ҷангии ӯро дидам ва ӯ ба монанди кикбоксерҳо кор мекунад ва барои ман ин ягон чизи нав нест.
ман медонам ки ӯро дар дуюм ё сеюм раунд шикаст медиҳам. ман медонам ки аз ӯ бақувваттарам ва шояд ӯ фикр мекунад ки таҷрибаи зиёдтар дорад, аммо ӯ 100% иштибоҳ мекунад. ман таҷрибаи кофӣ дорам ки ба ӯ муҳорибаи хуб, зебо ва конкурентӣ диҳам. дар Русия Азам Ғафуров, Нурулло Алиев ва Фаридун Одилов машҳуртаранд. Умуман дар кишвари шумо аз ҳама ситораи калон дар ММА кӣ ба ҳисоб меравад? аз рӯи машҳурӣ гирем агар Нурулло Алиев аст. ӯ обуначиёни зиёд дорад. ӯро бисёриҳо мешиносанд, чунки ӯ аввалин ҷангвари UFC аз Тоҷикистон аст. Азам Ғафуров бисёриҳо ӯро медонанд, дӯст медоранд ва эҳтиром мекунанд. Фаридунро дар мо медонед чӣ гуна аст? ҳар як мухлис стили худро интихоб мекунад. Масалан, ҳаст шахсоне ки Азамро дӯст медоранд, маро не. ҳаст шахсоне ки Нуруллоро дӯст медоранд, маро не. ҳаст шахсоне ки маро дӯст медоранд, дигаронро не. дар мо ҳар кас стили дӯстдоштаи худро интихоб мекунад. аммо дар умум ҳамаи моро дӯст медоранд, эҳтиром мекунанд ва қадр мекунанд, чунки мо ба муҳориба баромада кишвари худро муаррифӣ мекунем.